муассисаи давлатии мактаби махсуси варзиши оид ба футбол, чавгон ва варзиши аспии вилояти Суғд фаъолияти кории худро дар асоси қарори раиси вилояти Суғд аз соли 2015 ба роҳ монда то имрӯз бо мақсади ҳифзи саломатӣ, солимгардонӣ, ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим, баландбардоштани маърифати маънавӣ ва одобу ахлоқ, таъминоти оммавияти намуди футбол дар миқёси вилоят ба роҳ монд. ҳоло дар ин мактаби футбол 13 нафар мураббиёни пуртаҷриба фаъолият доранд, ки онҳо ба 492 нафар машқварз ҳамарӯза тамрин медиҳанд. дар ин муассисаи варзишӣ 11 гурӯҳи зинаи машқварзӣ ва 22 гурӯҳи тайёрии ибтидоӣ ҳамарӯза машқу тамрин мекунанд. дар мактаби махсуси футболи вилояти Суғд ҳамчунин 34 нафар бонуҳо ба машқу тамрин фаро гирифта шудаанд. айни ҳол дар баробари гурӯҳи писарон дар мактаб гурӯҳи бонувон ҳастанд. айни ҳол дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок дорем ва Ю-15, Ю-17 ва лигаи олӣ духтаро иштирок доранд. хоҳишмандо ба мактаби мо бонувон метавонанд омда намуди футболро омӯзанд. шароити мактаб хуб мебошад, майдони хуб дорем. айни замон дар мактаб 22 бонувон дорем, ки тамрин мекунанд. айни ҳол 3 духтараки мо дар дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки пага сафар доранд ба тамрини мунтахаб. боиси қайд аст, ки дастпарварони муассиса аз соли таъсисёбиаш дар мусобиқа ва чемпионатҳои вилоятӣ пешсаф буда, дар чемпионатҳои ҷумҳуриявӣ борҳо ғолиб ва ҷоизадор гардиданд. соли равон низ байни наврасони то 16 сола дар чемпионати Тоҷикистон лигаи пешсаф дастпарварони муассиса дар ҳайати мунтахаби Суғд, яки вилояти Суғд шомил буда фаъолона иштирок варзида истоданд ва айни замон пешсафи ҷадвали чемпионати мазкур мебошанд. ҳар сол дастпарварони муассиса ба тими наврасон ва ҷавонони мунтахаби Тоҷикистон даъват гардида дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок менамоянд. айни замон 2 нафар дастпарвари муассиса Ҳайдаршоҳ Худойдодов ва Асадбек Махтумов дар дастаи мунтахаб байни наврасони то 17 сола шомил гардида маҳорати худро нишон дода истоданд, ки дар ҳайати дастаи мунтахаби кишвар моҳи апрели соли ҷорӣ дар давлати Малайзия марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳон миёни наврасони то 17 сола иштирок намуданд ва ба даври ниҳоии ҷоми ҷаҳон, ки моҳи ноябри соли ҷорӣ дар давлати Арабистони Саудӣ баргузор мегардад, ширкат меварзанд. соли 2015 мактаби вилояти футбол ташкил шудагӣ то ҳамин рӯзоя мене натиҷаҳои баланда расидосем. бо худо агар хоҳад ояндава бо футболистҳое тайёр мекунему, чеҳраҳои нави зубони Тоҷикистон ба тайёрка метим. чемпионат ҷаҳон ба 17 солаи Тоҷикистон мерад. 2 нафар футболбози мо Махтумов Асадбек, Худойдодов Ҳайдаршоҳ ҳайати дастаи футболи Тоҷикистон ба шомила. шароити мактаби махсуси футбол ба дараҷаи баланд аст. бачаҳои мо аз синни 7 солагиш қабул мекунем гурӯҳ ба. من در این مکتب مخصوص میدان یک چند مربی‌ها کار و فعالیت کرده ایستادیم. بازیگرای چهره‌های نوی یاشاباد میگیریم خدا ما و آینده و فوتبال بازی بهترین این مکتب میبردیم ما. فوتبال بچه تربیت میکند، نه تنها سالمی و اسلوب و آدابش پیش میبرد. ورزش این خودش گروی سلامتی است. از طرف مربیان همروزه مشق و تمرین با کودکان و نورسان در سطح بلند راه اندازی کرده می شود. راهبریت و مربیان مکتب مخصوصی فوتبال ولایت سوخت در نقشه دارند سال از سال صف مشق‌ورزان را زیاد نموده صفت مشق و تمرین را بهتر نمایند و فوتبال بازان را به وای رسانند که آینده شرف فوتبال کشورمان را بالا بردارند.